сухангӯи президенти русия Дмитрий Песков рӯзи сешанбе гуфт латукуби як ҷавони боздоштшударо аз тарафи писари раҳбари Чеченистон Рамазон Қодиров шарҳ намедиҳад. ҳодисаи писари Қодировро шарҳ намедиҳам. Қодиров рӯзи душанбе гуфт бо писараш одам ифтихор дорад ки як навраси гумонбар ба оташ задани Қуръонро задааст. навори видеои 5-сониягиро худи Қодиров дар телеграм-каналаш нашр кард. Қодиров як ҳампаймони бераҳми президенти Русия Владимир Путин гуфт ин видеоро барои тасдиқи дурустии хабари моҳи август нашр мекунад. Қодиров гуфт писараш Никита Журавелро латукуб кард ва ин бисёр кори дуруст буд. ба гуфтааш бо кори писараш одам ифтихор мекунад, чун писараш чӣ будани шараф, шоистагӣ ва дифоъ аз динро хуб мефаҳмад. латукуб шудани Никита Журавел аз тарафи писари Қодировро ваколатдори ҳуқуқи инсони Русия хабар дода буд. Татьяна Москалькова гуфт гумонбар дар боздоштгоҳ бояд мавриди ҳимояти қонун бошад. Рамазон Қодирови 46-сола ки баъди кушта шудани падараш дар соли 2007 раҳбарии Чеченистонро ба ӯҳда гирифт, бо иҷозаи бемаҳдудияти Путин дар ин ҷумҳурии аксар мусалмоннишин қонунҳои худро ҷорӣ кардааст. ин ҷумҳурие ки баъди пошхӯрии СССР шоҳиди ду ҷанги ҷудоиталабона шудааст, дар панҷаи оҳании Қодирови поймолкунандаи ашаддии ҳуқуқи инсон мебошад. Мусо Ломаев, як фаъоли чечен, гуфт писари Қодиров айнан ҳамон кореро мекунад ки ҳамеша дар рафтори падараш дидааст. Ба гуфтаи ӯ Қодиров даст ба шиканҷаву куштор задааст ва фарзандони ӯ ҳам ҳаминро дида бузург шуданд. Қодиров вақтҳои охир се писари ноболиғашро таблиғ ва соли гузашта иддао кард ки онҳоро ба ҷанги Русия алайҳи Украина сафарбар намуд, вале маълум нест то куҷо онҳо дар даргириҳо иштирок карданд. Вақтҳои охир дар бораи гӯё бад шудани саломатии Қодиров ва ҳатто дар ҳолати беҳушӣ дар беморхонаи Москав буданаш ҳам бештар шуд. худи ӯ ахиран дар телеграм-каналаш иддао кард ки ба аёдати амаки бемораш рафта буд.